мария захарова бояд дар сархати феҳристи шахсони номатлуб дар ӯзбекистон ҷой дода шавад. Инро мушовири вазири экологияи Ӯзбекистон, собиқ блогер ва депутати парлумон Расул Кушербоев дар сафҳаи телеграми худ навиштааст. Кушербоев гуфт, Ӯзбекистон ҳаргиз ба кори мактабҳои Русия дахл накардааст, чунки ин масъала умури хосу дохилии Москав аст. ин ки намояндаи вазорати корҳои хориҷии Русия Мария Захарова талаб кардааст ки ҳодисае дар мактаби Тошканд таҳқиқ шавад, ба гуфтаи ин шахси бонуфуз ҳодисае нест ки ба он бояд чашм пӯшид. ӯ гуфтааст, бар пояи қонуне ки ба тозагӣ қабул шудааст, фурсати он расидааст ки Захароваро ба рӯйхати он шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ ворид кунанд ки ҳузури онҳо дар Ӯзбекистон номатлуб дониста мешавад. Кушербоев гуфт, мутмаин аст ки Мария Захарова бояд аввал шуда ба ин рӯйхати сиёҳ ворид карда шавад. Бо инро ба гуфтааш Захарова мефаҳмад ки изҳороти таҳқиромез ва нажодпарастонаш беҷавоб намемонад. дареғ ин бори аввал нест ки Захарова ба умури дохилии дигар кишвару миллатҳо дахолат мекунад. Илова ба ин чанде пеш хонум Захарова вақте гапҳои як сиёсатмадори русро дар бораи эҳтимоли ҳуҷум ба Украина шарҳ медод, дар бораи Ӯзбекистон баъзе гапҳои таҳқиркунанда ба забон овард. бар асоси хабарҳои ахир, омӯзгореро ки хонандаи мактабро задааст, ҷарима бастанд. ӯро дар огоҳона расонидани осеби сабук ва таҳқир гунаҳгор карданд. мудири мактаб аз кор ронда шуд. дар ҳодисае ки рӯзи 23 сентябр дар дарси забони русии мактаби 188 Тошканд рӯй дод, муаллима писарбачаеро ки аз ӯ хост дарси забони русӣ ба русӣ баргузор шавад, ӯро лату кӯб кард. ба ин ҳодиса дар Кремл таваҷҷӯҳ карданд ва Мария Захарова талаб намуд ки ин ҳодиса шарҳ дода шавад ва гуфт, он зери назари амиқи Москав мебошад. чанд мақом дар Ӯзбекистон ба ӯ гуфтанд, ба умури дохилии ин кишвар дахолат накунад. ТАСС навишт ки рӯзи 27 сентябр раҳбарони вазоратҳои умури берунаи Русия ва Ӯзбекистон Сергей Лавров ва Бахтиёр Саидов дар ҳушаи маҷмаи кулли Созмони Милали Муттаҳид дар Нью-Йорк мулоқот карданд ва бе зикри мавзӯи гуфтугӯҳо Саидов баъдан навиштааст ки ҷонибҳо пойбанд буданашон ба асли адами дахолат ба кори кишварҳои ҳамдигарро таъкид намуданд.